ҳукми қасам ёд кардан ба ғайри номи аллоҳ чист оё қасам ба ғайри аллоҳ ширк аст ва ё не ҷавоб қасам ба ғайри аллоҳ ширк ва ҳаром аст баробар аст ки қасам ба подшоҳ ё паомбар соли л ал васалам ё валӣ ва ё ҳар махлуқе аз махлуқот бошад чун абдулло ибниумар раил анҳумо ривоят мекунад ки паомбар с л всм фармуданд бидонед ки аллоҳ шуморо аз қасамхӯрдан ба падаронатон наҳй мекунад бинобар ин ҳар касе мехоҳад қасамёд кунад ба номи аллоҳ қасамёд кунад ё сукут намояд ва дар ривояти дигар абдулло ибнумар ри анумо ривоят мекунад ки расулуллоҳ соли ал ала васаам фармуданд ҳар кас мехоҳад қасамёд кунад фақат ба номи аллоҳ қасамёд кунад ровӣ мегӯяд қурайш ба номи падаронашон қасам ёд мекарданд паёмбар иа всм фармуданд ба номи падаронатон қасамёд накунед бинобар ин паомбар сол ал ал всам аз қасамёд кардан ба ғайри аллоҳ наҳй карданд ва асл дар сиғаҳои наҳй таҳрим аст аз паомбар соли а всам собит аст ки қасам ба ғайри аллоҳро ширк донистанд имом аҳмад бо санади саҳеҳ ривоят мекунад ки умар ибни хаттоб раил н паонбар си всм фармуданд ҳар кас ба чизе ба ғайр аз аллоҳ самёд кунад қатъан ширк варзидааст уламо инро бар ширки асғар ҳамл карда гуфтанд ин куфр ва ё камтар аз куфри акбар аст ки иҷрокунандаи он аз дин хориҷ мегардад пас қасам ба ғайри аллоҳ аз бузургтарин гуноҳ аст китоби анҷумани доимаи пажӯҳишҳои илмӣ ва фатово ҷилди саҳифаи 226 ва 227